Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия бародаро. Имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар ҷумъабозори шаҳри Бохтар аввала Қурғонтепа навор кардем говҳои гусоладор, молои майда баррачаву бузғола, такои авони буқачаҳоро навор кардагием, буқои калони живоибез, буқо барои бастан хони навор кардагием бародаро. Видеоро пурра тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал обуна шавед. Имрӯз мол бисёр буд бародаро. Видеоро пурра тамошо мекунем. Барои пешрафти канал яктаи лайк мо наворро сар кардем бародаро. Бародаро гови шведкарпат гусолаш модар нархи 16000 муомила. Ин гусолачаш саҳар бега 6 та шир доштааст. Саҳар бега 6 литр шир. бародаро ҷо тангай дар наворо камбудӣ бошад бахшиш. Имрӯз мол беҳад бисёр ай. Мана чочош бародаро. бародаро бозор 13000 кардаиста додагӣ нест. Наметонем 13000. гови қадбаланде, гови калон. бародаро як гови арзон мепурсем, як гови арзон. гусолаш буқача, гови маҳаллӣ сиёҳ. Мана чочо. 96-97. Чанд гуфти ака? 11. 12000 муомила. Чанд рӯзая? Гусалаш 5 рӯза яка буқача ҳай. 11000 мегум 96-97%. 96-97 бозор курсидеста ҳозирашта биногинес. Моли тоза бародаро. Хеле ки хутон дестем. Амадали. О ёшака. Дуимзоя семзой. Дуим шайна. бародаро гови маҳаллӣ зак моли тоза 13000 нархиш. гусолаш модая? Мода. Шириш чанд қай? 6 литр. саҳар бега 6 литр шир. Мана чочош бародаро. гови дуимзой бародаро. саҳар бега 6 та шир 13000 нархиш. муомила дорад. бозор чанд ка даваки? бозор чанд ка? бозор 12000 кардаиста бародаро. бародаро ина гови сиёҳи буз балаи калон гусолаш буқача бародаро. нархиш 16000. ширша бародаро. гаранти наметон мегам. ҳолати гова полни нишон метон. хулоса шумо нашод шириш харида будааст бародаро. 16000 гусолаш буқача муомила дорад. гови калон. барои мумкин иншоалло созам. бозор чанд када кам? 12000 бозор кардааст бародаро. ай буқачаша. бародаро ина гови карпатмонад 14000 нархиш муомила дорад. гусолаш мода ё буқача? буқача буда. Бадрини бозор бре. мана чочо саҳар бега 4-5 литр шир доштааст бародаро. бозор чанд кадака? 10000 бозор кардаиста бародаро. Маъмур Азия. бародаро гови гусоладори маҳаллӣ гово миёнсол бародаро. хатшам миёна ҳародашам соза хеле пачақ нест. нархиш 14000 бародаро муомила дорад. ина гусолачаш. инарай мода? модача бародаро. шириш чанд қай? шириш 8 литр саҳар бега ба гарантиш. бозор чӣ кадака? ай 12 то 13 ра кардаиста.
бардоро. Салаша биёред. Дига гови алаи маҳаллӣ. Чанд гуфтира? 12 гуфтӣ? 15? 15,000 муомила. Ина гусолочаш. Я мухача, я? Ана сино. Шириш чанд қайра ака? 8 литр. 8 литр саҳар бега. Гол ёш. Бозор чанд ка? 10 та шир фреста. Нару мода аралашай? Баништа якта такача будааст бародаро, дигарош мода 450 минаи майдош. 4 та ина 5 та майда доштааст. Дигарош 700 калонош. Муомила дора бо. Ами майдош амроша чанди фурухтӣ? 380 350 на амраи наивро фурухтага. Амраи калоноша чӣ? 550 500 фурухтааст бародаро. нархи бузболо. Бародаро ина такаи афғонияи покистония фарода савдо шидеста бародаро. 2200 озия амаки кусидеста. Соҳибиш мега 2500 бите. 2200 ози харидор ҳаст. Баинда 300 мондагай. Волибо мумкин ки савдо шавад. Така беҳад калон аст. 2200 ҳози кардестанша. Бародаро барои Алишер старш 650 500. Алишер акадам та саломни қабул қиласиз. Булар нима? То'qlimi? 1350 1350 to'qli. Sovliq qancha bu? 2000 dan 2000. Bozmi? 2000 sovliqi farqi. Muomila dora arzon meshawad 2000 nametgan barodar. Arzon meshawad. Barodar baroyi kalon ayshir buromadaги 1200 muomila dora nar moda aralash. Барои дангара будааст бародаро. Ай дангара тамошо дино боша. Дар комментария ҳол бидед. Бародаро 1100 сомони амроша фрухти мегӯяд. Бародаро барои пародни элита 850 ҷои ҷангш мегӯяд. Бо арзон мешава иншоалло. Ҳамин харидор аниқ боша ай 850 ҳам поён карда метиҳад. Айна майдош бо арзонтар. Наёш пародни сӯзад. Нода кам шир дар кор аст. Бародаро ина гусалачо буқача 3000 савдо шидааст бародаро. Ҳарду 6000. Нора мегирен 2 сол нахапен фоида нест. Бародаро инаи буқача савдо шид 5750 сомонӣ. Ха барои бастан ҳози барака шид бародаро. Савдои тоза 5750 6000 буқа барои бастан бародаро. Баландиш 5 карда айбайда камам кадаги бародаро. Та қафош пастараи лекин иншоалло буқаи каломашидаги ай. Бародаро ина нархи буқачаҳо. На барои шумо ина талпаи ҷои буқачаҳо дуромада навор кардастем. Дар наворо камоди боша бахшиш бародаро. Ҷо беҳад танга. 4500 наи буқачара кардастем. 5 гуфтастодаги кам 700 сабуз кам кунҷора хӯрда будааст. Буқачаи фарқи парит. Бародаро ина нархи буқачаҳои майда. Ҳардаш 7500 муомила. Бозор чанд кад як ҷояги? 6.5. 6500 ҳардаш як ҷоя бозор кардааст.
Бародаро бухаи карпар. Швед порода 8000 муомила дора. 8000 муомила дора. Бозор чанд кадака? 7000. Тарғела чи? 5700 тарғела кадеста 7000 карпата. Швед карпата. Бародаро инаи бука савдо шуда бухаи карпат барои бастан. Не калону не майда. Миёна бародаро 8100 сум харидааст. Айрӯи маълумотое ки ба мо омода гап задистем. Ягон кас савдоша дида боша, агар мо нодуруст шунавида бошем, ягон кас савдоша дида боша, дар компютаре бинависем бародаро 8100 сомон савдо шуда ба мо маълумот омода. Бука конкретно бука чайнаки ин фаҳмиша тамошо кунем бародаро. Букаи фаҳми бародаро ина нархи букои фарбе килобаркаш 38 ними харидааст 373 килограмм аст. Мана ишам савдо шудагия иш 390 килограмм аст. Ишам 38 ними. Якта зарду, якта сия савдо шудагия бародаро.